салом бинандагони азиз, инак барномаи навбатии аз сомонаи телевизиони Баҳористон пешниҳоди шумо мегардад. Тариқи ин намоиш мо аз навигариҳои сомона шуморо хабардор намуда ва дархосту мактубҳои истифодабарандагони он ҷавоб мегӯем. Ҳафтаи гузашта қисми зиёди мактубҳо доир ба филмҳои ҳунариву тасвирӣ ирсол шуданд. Хусусан тамошобинон хоҳиш намуданд ки филмҳои дубляшшударо дубора пахш намоем. Дар аввал мехостем ба мактуби Анушервон Маҳмад Аминов ҷавоб гӯем ки чунин аст. салом, ман Анушервон аз ноҳияи Тоҷикобод. Мехостам донам ки чаро шумо филмҳои ҳунариву тасвириро дар сомона ҷо намекунед. бояд гуфт аз сабабе ки филмҳои ҳунарӣ ва ё тасвирӣ хело калонҳаҷманд, мо наметавонем онҳоро дар сомона ҷой намоем, вале бо хоҳиши тамошобинон мо кӯшиш мекунем то филмҳои дубляшшударо такроран пахш кунем. ҳамчунин аз номи Субҳия ва Парвин низ доир ба филмҳои тасвирию ҳунарӣ ба мо чунин мактуб омадааст. ман Зокирова Субҳия мебошам. мехоҳам қисми дуюми филми тасвирии Дили яхбастаро бо забони тоҷикӣ бубинам. салом кормандони телевизиони Баҳористон. Филми ҳунарии нақшаи бозиро бори дигар нишон диҳед. бояд гуфт қисми дуюми филми тасвирии Дили яхбаста ҳоло ба намоиш набаромадааст. бо ба намоиш баромадани ин филми тасвирӣ мо онро дастрас намуда ба идораи дубляжи телевизиони Баҳористон пешниҳод менамоем, то ин ки шумо бо забони тоҷикӣ онро тамошо кунед. дар бораи филми ҳунарии нақшаи бозӣ бошад, гуфтанием ки ин филм 2 ҳафта пеш пахш гардид ва ин ҳафта низ шоми якшанбе шумо метавонед онро тариқи телевизиони Баҳористон бо забони тоҷикӣ тамошо кунед. тамошобинони азиз, шод аз он ҳастем ки барномаҳои моро тамошо мекунед ва фикру дархостҳои худро ба мо менависед. ҳоло бошад ба сомона ворид шуда мактуби навбатиро мехонем. салом ба аҳли кормандони шабакаи Баҳористон. номи ман Неқаддам Шоев аст. ман дар шаҳри азизамон Душанбе зиндагонӣ мекунам. барномаҳои шабакаи шуморо оилавӣ тамошо мекунем. ҳафтаи гузашта намоиши мо ва ҷонваронро тамошо кардем. ба мо ин барнома хеле писанд омад, зеро дар бораи шоҳпаракҳо ки имрӯз дар шаҳрамон зиёд шудаанд, маълумоти ҷолиб пешниҳод карданд ки хеле бомаврид аст. намоиши навбатии мо ва ҷонварон дар бораи он ҷонвароне маълумот медиҳад ки шумораашон яку як бора зиёд мегардад, хусусан шоҳпаракҳо ки якчанд ҳафта қабл дар ҳудуди шаҳри Душанбе шумораашон хеле зиёд гардида буд. ин шумораи намоиши мо ва ҷонваронро шумо метавонед аз сомонаи телевизиони Баҳористон тамошо кунед. салом ба кормандони шабакаи дӯстдоштаам Баҳористон. ман Алишер Маҳмудов аз ноҳияи Варзоб. мехостам донам барномаи шоҳномахонӣ кадом рӯзҳо сабт мегардад? ба маълумоти ҳаводорон, мухлисон ва дӯстдорони шеър мерасонем ки намоиши шоҳномахонӣ ҳар рӯзи сешанбе дар студияи телевизиони Баҳористон сабт мегардад. аз рӯзи оғози ин намоиш то имрӯз зиёда аз 300 нафар 15 000 мисра шеър аз шоҳнома қироат кардаанд. ҳар як хонанда аз 50 то 360 мисра шеърро аз ёд кардаанд. бояд гуфт хурдтарин иштирокчии ин намоиш 4 сола аст ки 50 мисра шеър аз шоҳнома аз бар кардааст. ба маълумоти мухлисони шоу барномаи озмунии Парвин мерасонем ки дирӯз намоиши панҷуми даври дуюм низ пахш гардид. чуноне дар шумораи гузашта қайд намуда будем, дар ин барнома дар жанри вокал Аслам Ҷалолов бо Сарвиноз Ҳамдамова, дар маҳорати навозандагӣ Сурайё Акрамова бо Шукрулло Шамсзода ва дар ҳунари рақс Диёра Файзиева танҳо баромад карданд. ин шумораи барнома аз дигар шумораи даври дуюм каме фарқ мекард, зеро дар ин барнома 4 нафар ба даври дигар гузаштанд. дар жанри вокал Сарвиноз Ҳамдамова, дар маҳорати навозандагӣ ҳарду иштирокчӣ Сурайё Акрамова бо Шукрулло Шамсзода ва дар ҳунари рақс Диёра Файзиева ба даври дигар гузаштанд. бинандагони азиз, дар охири барнома чун ҳамешагӣ мехостем ба гӯшаи сомона ки рӯйхати барномаҳо ҷойгир шудааст ва шумо метавонед дар он ҷо ба барномаи писандидаатон овоз диҳед назар кунем. аз рӯи натиҷаи овоздиҳӣ айни замон барномаи Парвин бо гирифтани 658 овоз дар ҷои аввал қарор дорад. дар ҷои дуюм бошад бо гирифтани 216 овоз барномаи бо ҳам меёбем ва бо 150 овоз намоиши 1 соат дар ҷои сеюм аст. намоишҳои матин, беҳтар аз дӯст ва мо ва ҷонварон дар зинаҳои минбаъда қарор доранд.
бинандагони азиз, шумо ҳам метавонед ба сомонаи мо ворид шуда ба барномаи дӯст доштаатон овоз диҳед. овоздиҳии шумо барои мо низ хеле муҳим аст. ҳамзамон шумо метавонед дархосту мактубҳои худро ба почтаи электронии мо нома санҷобак tvb.tj ирсол намоед. мо кӯшиш мекунем ки ба тамоми дархостҳои шумо ҷавоб диҳем. Сарбаланду хонаобод бошед. хайр.